ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз ҳам барои шумо гулои навинкаи дубайский паплино ҳастанд. Дубайский паплино маромад бинед. гулои навинкаша шумо да намоиш метем. нархи донаи 110 сомон, оптом 90 сомон. маромад кадомида дар кор мешава. Доставка дорем тамоми шаҳрҳои Россия ва ноҳияҳои Тоҷикистон. ё сангшон хамелёни тозаҳай баъд сангшон ҷав задаги санги нормаҳай барои ҳам метавонед ки шумо барвақттар заказ кунед. на гулои навинка гуфтем, на гулои навинкае ки мисол дар он чандташ навинка ҳастай. баъд рангошон ҳам ҳархела. мисол аями кабудшам ҳастай, сирхшам ҳастай, зардшам ҳастай. на барои духтарако бо гулои аҷоибот омаге метавонед ки сразу заказ кунед, чиба ки тамом шуданаш мумкин аст. вале ё кам мондагиан якта дута инаи кашгилакое ки гули хадавоян, мисол метавонед ки айёам заказ кунед новинка. инаи хай рамашка ай бо дигар цветш. инаям набуд кам буд. анаешам гулои хадавои зуран. метавонед ки барвақттар фақат шумо заказ кунед. гули рамашкам ҳастай. ҳамаи маркаи гуло ҳастай. чизое ки шумо дидистин пока в наличии есть. оремо зардгулай зардгулчам сиё буд. ҳозир тамом шуда буд, бо нав пайдо шуда. ина гулои новинкашон буд. анаи гул вообще набуд. дар видеои мо ин набуд. анаи буд тамом шуда буд, ина бо нав омадай. на кадомида маъқулай занг мезанед. анаи лолачаам набуд. тамом шуда буд. анаи гул рамашка дамонондай. со кадомида маъқул меша ина рамашка. ин рамашка боша агар бинависин дар комментария. хай аксариятш гулои компютер меай. аксариятш барои ҳам шумо метавонед ки барвақта гап занем мо шумо да доставка мекунем. аями гулам тамом шудагӣ буд, шумо заказ кардем. анаи ҳоҷиёнай барои ҳоҷиё. анаи гули компютер. неҷа бо гули гандимакай. гули гандимакай. хайра ман намедонам чӣ гул бошад. хай шумо дар комментария бинависед. ман гула надидам. хай ай буд. айнаи набуд. айнаи гул гуле ки шумо ҳозир мепартем. ин гуле ки ай буд пештар. айнаи просто набуд. анаи буду кабудш буд. ай намеҷада чизои дист. анаи гули понбархӣ. кадомида дар кор мешава. фақат барвақттар чӣ кунен. имрӯз 150 расвитка дорем пока. метавонед ки барвақттар заказ кунед, чиба ки кама як дона ду дона мондагиай. боқи сарбаланду обод бошен. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.